ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам Рамазон аз ҳамин канал ранги ҳарвақта. бо диққатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 21007 шудагӣ то Toyota Mark II ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ будем, Грузовой ва Газел, Тико, Некси дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 37 сомонӣ. ва касоне ки мошини фурӯшӣ дорад, рақамҳои мо барои шумо метавонед мошинҳои фурӯшии худатонро дар имо WhatsApp равон кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шавед, дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворот то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Tico, ки соли барои 6996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Турсунзода. сӯзишвориш газ бензин мебошад, объём моториш 0.4, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 12000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 87000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. дуюм ваз 2107 соли барои 10000 сол мебошад, ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензини холия, объём моториш 0.6, коробка передачаш механика бошад. нархи мошин 13000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 94000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кӯзаш сидан. мошина гуфтае ки ҳама ҷур 100% ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошад, бия бина, бо маслиҳат мекунем. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Starex, ки соли барои 2001 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҷабор Расулов. сӯзишвориш газ бензин, объём моториш 5 литр, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 25000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 181000 рубл мешавад. мошина сасенша тенҷи бад гуфтесад, мотор коробкаш 100%, танҳо техосмотр надорад. ва гуфтагие ки конкретни харидор бошад, занг занад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Opel Vectra Prasoy соли барои 6994 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар Қурғонтепа. сӯзишвориш газ бензин мебошад, объём моториш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 15000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 108000 рубл мешавад. ранги мошин сархас, кӯзаш сидан. мошина гуфтае ки сирочна фурӯхта мешавад. 6 моҳи дига сурок дорад документош. аккумуляториш нав мебошад, бе расхода. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шавед, дар видеои мо лайкро бигзорад. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. панҷум Hyundai Porter соли барои 6999 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ёвон. нархи мошин 40000 сомонӣ, ба рубл бигардонед 290000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворот то охирш тамошо мекунед. шашум Chevrolet Lacetti соли барои 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Фархор. сӯзишвориш газ бензин мебошад, объём моториш 1.6, коробка передачаш автоматика. нархи мошин 35000 сомонӣ, ба рубл бигардонед 254000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кӯзаш сидан. мошина гуфтае ки ҳама ҷур 100% состояниш беҳтарин аст.
срочно фурухта мешавад, сабаби фурухтани сум дар кор шида бародар Москва рафтания барои он қадар мефурӯшанаш. И боз алиши ҳам аст ба Opel Caravan ё Mercedes хати. Агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, газ 53 соли барои 6987 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Истаравшан. нархи мошин 21000 сомония ба рубл бигардонид 152000 рубл мешавад. мошина состояниша нормални гуфтасе. Агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra Asha ки соли бароишаш 2018 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвориш газ бензин мебошад. объём моторош 1.8, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 48000 сомония ба рубл бигардонед 348000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кӯзаш хачибек. мошина гуфтае ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. 4 та баллони пачка, аккумулятор нав, конденсионер, ях мебошад. мотор коробкаш без проблема, ходовоиш нав кардага, салонаш тозаака. кам гаштагаи мошин сиёҳ шиша то моҳи марти соли 2021 мебошад. проблемаш ҳамияе ки камтар краскаш сӯхтагӣ бадай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворот то охирш тамошо мекунед. нӯҳум, квадротсикл дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём кубаш 150 мебошад. нархаш 3500 сомония ба рубл бигардонед 25000 рубл мешавад. квадротсикл гуфтагае ки ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, Opel Astra G соли барои 6998 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш газ бензин мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 32000 сомония ба рубл бигардонид 232000 рубл мешавад. ранги мошин сербилисия, кӯзаш универсал. мошина гуфтае ки гази евро 4 дорад. ҳуҷҷатош то моҳи июни соли 2021 мебошад ва мотор ходовоиш 100% кор мекунад. и боз камбудиш ҳамияе ки краскаша. гуфтае ки бинен ай пеш боз дар пеш мошин савдо мекунем. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11, Nexi Daiwo соли барои 1996 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвориш бензин газе. объём мотораш 1.6, коробка передачаш автоматика. нархи мошин 17000 сомония ба рубл бигардонид 123000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кӯзаш сидан мебошад. мошина гуфтае ки ҳамаҷош 100%. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12, мошини фурӯшии мо мебошад гурзавои газелай ки соли барои 6999 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. нархи мошин 25000 сомония ба рубл бигардонид 181000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки ҳамаҷош 100% рамаш навай боз савдо мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворот то охирш тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. 13, Daiwo Tico соли барои 1997 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Ашт. сӯзишвориш газ бензин мебошад. объём мотораш 0.8, коробка передачаш автоматика. нархи мошин 12500 сомония ба рубл бигардонид 90000 рубл мешавад.
мошина гуфтааст ки Техас Моторш як моҳита аз суроғ дорад. балонош 75% мебошад. алишиам ҳастад ба Дайво Леганза. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудаги нестед, обуна шаваи дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворот то охирш тамошо мекунед. 14. мотосикл соли барои 2007 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар спитамен. объём кубаш 250 мебошад. нархаш 9500 сомония. бигардоним 69000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунед. 15. Toyota Mark II соли барои 6995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҷалолиддин Балхӣ. сӯзишгори бензини холия. объём мотораш 2 литра. коробка передачи автоматика мебошад. нархи мошин 16000 сомония. ба рубл бигардонед 116000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст. кузаш седан. мошина гуфтааст ки 4 балони нав дорад. ҳуҷҷатош тамом шудагӣ. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 16. мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Sonata ки соли барои 2006 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш газ бензин мебошад. объём мотораш 3 литра. коробка передачи автоматика мебошад. нархи мошин 55000 сомония. ба рубл бигардонед 399000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш седан мебошад. мошина гуфтааст ки ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. американка мебошад. мотор ходовой коробкаш ҳамаш 100% яксола ҳуҷҷат дорад. алишиам аст ба Mercedes сечка. боз гуфтагии вариантиёро мебинем. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 17. мошини фурӯшии мо мебошад Nexi Daiwa ки соли барои 6995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар вахш. сӯзишвориш газ бензина. объём мотораш 1.6. коробка передачи механика мебошад. нархи мошин 15000 сомония. боз гуфтагие ки агар харидори аниқ бошед, боз савдо кардан мешавад. ва документош 11 моҳи дига суроғ дорад. ба рубл бигардонед 108000 рубл мешавад. номерашон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои гар сарбаланду хонобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.